Фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷи Сомон дар доираи тадбирҳои вобаста ба амалисозии ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Саид Қурбонов бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Дар корхона чор иншооти паррандапарварии усули бройлерӣ бо истифода аз таҷҳизоту технологияи муосири соҳа бо харҷи беш аз 2 миллион сомонӣ сармояи мустақими соҳибкорӣ сохта муҷаҳҳаз карда шудааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар фабрика дар як марҳила 50 ҳазор сар паррандаи гӯштӣ парвариш меёбад. Тибқи технология ва қоидаҳои зооветеринарӣ чӯҷаҳои зоти бройлерӣ давоми то 45 рӯз ба ҳисоби миёна аз 2 то 2,5 килограмм вазн мегиранд ва барои забҳу истеҳсоли гӯшт омода мешаванд. Чӯҷаҳои якрӯза тибқи шартнома аз фабрикаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Назари шаҳри Хуҷанд дастрас карда мешавад. Дар асоси технология давоми сол дар 5-6 марҳила чӯҷаҳои якрӯза то ба тайёр шудан ба гӯшт парвариш меёбанд. Иқтидори фабрика истеҳсоли дар як марҳила 100 тонна ва дар як сол 400-500 тонна гӯшти парҳезии парранда мебошад. Яъне соҳибкорони ҷамъияти Ганҷи Сомон дар таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ саҳми арзанда мегузоранд. Дар фабрикаи паррандапарварӣ ҷараёни технологӣ пурра автоматӣ буда, танзими ҳарорати дохили мурғхонаҳо, тозакунии ҳаво, додани обу ғизо, иҷрои қоидаҳои зооветеринарӣ, санитаривию беҳдоштӣ тавассути технологияи компютерӣ ва усули пешрафта амалӣ карда мешавад. Корхонаи паррандапарварӣ дорои инфрасохтори муосири барқу гармидиҳӣ мебошад. Барои таъмини об дар ҳудуди корхона чоҳи амудӣ сохта шудааст. Дар корхона бинои маъмурӣ барои фаъолияти коргарону мутахассисон ва анбори хӯрокаи паррандаю таҷҳизоти соҳа бунёд гардидааст. Дар корхонаи нави паррандапарварӣ 20 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин шудаанд. Музди миёнаи меҳнати коргарону мутахассисон 1500 сомонӣ буда, муассис нақша дорад аз ҳисоби даромади минбаъдаи корхона музди меҳнатро боз баланд бардорад. Тибқи нақшаи дурнамо соҳибкорону мутахассисони ҷамъият марҳилаи дуюми фабрикаро дар минтақаи саноатии шаҳри Гулистон бунёд хоҳанд намуд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ташаббуси соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода изҳори боварӣ намуданд, ки дар муҳлати наздик ин корхонаи паррандапарварӣ марҳилаи дуюми он ва корхонаи хӯроки омехтаи чорвою парранда, ки фаъолият дорад, якҷо ба як комплекси калону муосири паррандапарварӣ табдил меёбад. Соҳибкори ватанӣ ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи аҳли ҷамъият барои дастгириҳои доимии давлатии соҳибкорӣ, муқаррар намудани имтиёзу сабукиҳо изҳори миннатдорӣ намуд ва арз дошт, ки бо истифода аз ин таваҷҷӯҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ганҷи Сомонро таъсис дода соли 2019 дар минтақаи саноатии шаҳри Гулистон корхонаи истеҳсоли хӯроки омехтаи чорвою парранда бунёд намуда буданд ва ин дуюмин корхона баҳри саҳмгузорӣ дар саноатикунонӣ мебошад. Сарвари давлат ба соҳибкор дастуру маслиҳат доданд, ки инкубатори чӯҷабарорӣ, коргоҳҳои забҳи парранда, коркарду банду басти гӯшти парранда, анбор сардхона сохта, дар минбаъда комплекси мукаммали парвариши парранда ва истеҳсолу то ба истеъмолкунанда расонидани гӯшту маҳсулоти гӯштии аълосифати паррандаро таъсис диҳанд. Мо соҳибкорон аз дастгириҳои доимии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорем. Мо соҳибкорони ширкати Ганҷи Сомон фабрикаи нави паррандапарвариро аз имтиёзҳои Пешвои миллат истифода бурда сохтем. Нақша дорем, ки дар оянда дар ин минтақаи саноатии шаҳри Гулистон марҳилаи дуюми корхонаро бунёд намоем. Зеро мо бозорро омӯхта истодаем, ки талабот ба гӯшти парранда мавҷуд аст ва дар оянда боз талабот меафзояд. Мо имрӯз омӯхтем, ки ҳар як кас дар давоми сол 7-8 килограмм гӯшти паррандаро истеъмол менамояд. Ҳоло он ки аз рӯи меъёр 23 килограмм дар давоми сол ҳар як кас истеъмол намояд. Ба мо соҳибкорону мутахассисони корхона сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супоришҳою маслиҳатҳои муфид доданд, ки коргоҳҳои лозимаро барои фабрика сохта, истеҳсоли чӯҷа, забҳу коркарду банду басти гӯшти паррандаро ба роҳ монем. Мо ин супоришҳои Пешвои миллатамонро иҷро мекунем. Дар натиҷа маҳсулот зиёд мешавад, даромаднокӣ меафзояд ва ба бозор гӯшти парҳезии парранда бештар таъмин мегардад. Дар ҳамин ҷо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо намоиши маҳсулоти корхона шинос шуданд. Дар гӯшаи намоишӣ тухми инкубатсионии паррандаи зоти бройлерӣ, 9 намуди маҳсулоти гӯшти парҳезии парранда дар банду басти ҷолибу хоса, ки дар ҳамкорӣ бо корхонаҳои паррандапарварию коргоҳҳои банду басти соҳа омода гардидааст, ҳамчунин анвои хӯрокаи парранда ва нақшаҳои истеҳсолию тиҷоратии корхона барои ояндаи наздик муаррифӣ гардид. Зимни шиносоӣ бо намоишгоҳ ба соҳибкорону мутахассисон ва масъулони соҳа дастур дода шуд, ки ин ва дигар корхонаҳои паррандапарварӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, маркази шаҳру ноҳияҳо, фурӯшгоҳҳои фирмавӣ ва тарабхонаву ошхонаи таомҳо аз гӯшту маҳсулоти гӯшти парранда таъсис диҳанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кӯшишу иқдомҳои соҳибкорони вилояти Суғд дар таъсиси корхонаҳои паррандапарварӣ, фаровон намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ, коҳиш додану пешгирии воридоти гӯшти мурғи яхкарда баҳои баланд доданд. Сарвари давлат таъкид доштанд, ки корхонаҳои паррандапарварӣ дар ояндаи наздик на танҳо бозори дохилии ҷумҳуриро бо гӯшти парҳезии парранда пурра таъмин менамоянд, балки гӯшти парранда ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. Соли 2022 бори нахуст аз вилояти Суғд гӯшти парҳезии парранда, тухми инкубатсионӣ ва чӯҷаи якрӯза содирот гардидааст. Бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурӣ дастгириҳои давлатии соҳибкорӣ, бахусус бо истифода аз имтиёзҳои андозиву гумрукии муқаррар гардида, ҳавасмандии соҳибкорони ватанӣ ба таъсису бунёди фабрикаҳои паррандапарварӣ афзудааст. Маҳз имтиёзҳои давлатӣ, дастгирии давлату ҳукумат буд, ки аз соли 2018 инҷониб ин соҳа дар ҷумҳурӣ ва алахусус дар миқёси вилояти Суғд рӯ ба тараққӣ ниҳоданд. Айни ҳол дар ҳудуди вилоят зиёда аз 50 адад фабрикаҳои паррандапарварӣ, ки самти фаъолиятшон ба истеҳсоли гӯшти парранда нигаронӣ шудааст, фаъолияти мунтазам доранд ва бисёре аз ин чунин фабрикаҳо бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтаанд. Аз тарафи ин фабрикаҳо соли 2022 дар маҷмӯъ 17,5 ҳазор тонна гӯшти парҳезии парранда истеҳсол ва аз он зиёда аз 6 тоннаи он бастубанд карда ба аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шудааст. Дар таъмини бозори дохилии кишвар саҳми фабрикаҳои паррандапарварии мурғи аълосифат, чӯҷии байзо, Суғд парранда, далерон назаррас ба ҳисоб меравад. Яке аз пешравиҳои соли 2022 дар ин соҳа ҳамин ба ҳисоб мерафт, ки бори аввал ба давлатҳои ҳамсоя чӯҷии якрӯза, тухми инкубатсионӣ ва гӯшти парҳезии парранда содирот карда шуд. Айни ҳол дар ҳудуди вилоят коргоҳҳое ташкил ёфтаанд, ки онҳо тамоми комплекси истеҳсол ва бастубанди гӯшти паррандаро ба роҳ мондаанд. Дар он ҷо чӯҷа, хӯроки парранда ва бо технологияи муосир, ки дар натиҷаи имтиёзҳои давлатӣ ба ҷумҳурӣ ворид карда шудаанд, гӯшти парранда бастубанд карда шуда ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. Яке аз сабабҳои асосии рушди ин соҳа ҳам дар миқёси ҷумҳурӣ, ҳам дар вилоят ин ҳам ҳамун имтиёзҳои давлатӣ, ки соли 2018 аз тарафи Пешвои муаззами миллат дар ин соҳа дода шуд, ба ҳисоб меравад. Ин ҳам бошад имтиёзҳои гумрукӣ, имтиёзҳои андозӣ ба ҳисоб мераванд. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд шумораи фабрикаҳои паррандапарварӣ аз 65 адади соли 2017 то 1 январи соли 2023 ба 137 адад расидааст. Саршумори парранда ба санаи 1 январи соли 2023 5 миллиону 525 ҳазор сарро ташкил медиҳад, ки нисбат ба соли 2021 қариб 750 ҳазор сар зиёд мебошад. Дар вилояти Суғд беш аз 50 адади фабрикаҳои паррандапарварӣ самти гӯштӣ буда, ҳамаи онҳо давоми 5 соли охир таъсис ёфтаанд ва дар натиҷа танҳо дар 2 моҳи соли 2023 3356 тонна гӯшти парранда истеҳсол карда шудааст. Ин заминаи таъмини бозори дохилӣ бо гӯшти парҳезӣ ва ҳамчунин таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хоми гӯшти парранда маҳсуб меёбад.